сархати хабарҳо. ҷасади як сарбози тоҷикро дафн карданд, аммо сабаби маргашро нагуфтанд. марде аз ноҳияи шаҳри Туз пораи ҷигари худро ба ҳамсараш бахшид. як гумонбари дигарро дар Олмон дастгир карданд. рӯз ба хайр, бинандаҳои азиз, умед дорем ки хубед ва рӯзи хуше дар пеш дошта бошед. навиди бомдодиро аз душанбе тақдиматон мекунем. имрӯз 3 январ аст. ҷасади як сарбози вазорати корҳои дохилии Тоҷикистонро ки дар шаҳри Душанбе хидмат мекард, дар зодгоҳаш деҳаи Сулҳободи ноҳияи Вахш дафн карданд. маросим рӯзи 29 декабр гузашт. Шарифбек Давлатов 21 сол дошт ва 1,5 сол қабл ихтиёрӣ ба артиш рафта буд. Абдухалил Давлатов, бародари Шарифбек, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ марги бародарашро тасдиқ кард, вале гуфт ки сабабашро намедонад. як сокини деҳаи Сулҳобод мегӯяд, ҳангоми супоридани ҷасад гӯё ба хонаводаи сарбоз гуфта шудааст ки Шарифбек аз дарди қалб фавтид. мақомоти корҳои дохилии Тоҷикистон иллати марги сарбозро шарҳ надоданд. ҳар сол дар қисмҳои низомии Тоҷикистон марги баъзе аз сарбозон сабт мешавад. дар бештар ҳолат наздикони сарбозон даъво мекунанд ки онҳо бар асари латукуб фавтиданд. мақомот дар баъзе маврид вуҷуди латукубро тасдиқ мекунанд, вале дар аксар ҳолат марги сарбозонро ба беморӣ ё ҳолатҳои дигар рабт медиҳанд. як мард аз ноҳияи шаҳри Туз вилояти Хатлон пораи аз ҷигарашро ба ҳамсари худ додааст, то ӯро солҳои дароз зиндаву саломат бинад. вазорати тандурустии Тоҷикистон рӯзи 2 январ бо нашри наворе дар Фейсбук гуфт, амалиёт 3 рӯз пеш дар маркази миллии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон гузашт. Муҳаммади Лолахонов, сокини ноҳияи шаҳри Туз, дар ҳамин видео вазъи саломатии худ ва ҳамсарашро хуб арзёбӣ кард. вай гуфт ба амалиёти пайванди ҷигар барои он розӣ шуд, ки ҳамсарашро дӯст медорад ва мехоҳад ӯ солҳои дароз болои сари фарзандон бошад. дар Тоҷикистон чанд сол боз амалиёти пайванди гурдаву ҷигар ва узвҳои дигари инсон сурат мегирад, аммо тақдими пораи ҷигари мард барои занаш мавриди камсобиқа будааст. омори нав дар бораи онҳое ки дар Тоҷикистон ба пайванди ҷигар эҳтиёҷ доранд дастрас нест. маркази пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон соли 2018 гуфта буд ки 700 нафар дар ҷустуҷӯи ҷигари зинда ҳастанд, вале на ҳамаашон донор меёбанд. дар ҳамлаҳои ҳавоии артиши Русия ба чанд минтақаи Украина аз ҷумла шаҳри Киев 5 нафар кушта ва даҳо кас маҷрӯҳ шуданд. ҳодиса рӯзи 2 январ рӯй дод. чанд гӯшаи пойтахти Украина бебарқ мондааст. мақомот гуфтанд дар Харков 1 нафар ҷон бохт ва 20 кас захмист. аз ин пеш рӯзи 1 январ Русия бо 90 ҳавопаймои бесарнишини сохти Эрон ба саросари Украина ҳамла кард. Президенти Украина Владимир Зеленский гуфт, Русия аз 31 декабр ба ин су ба хоки Украина тақрибан 170 ҳавопаймои бесарнишин ва даҳо мушак сар додааст. Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, мегӯяд кишвараш ҳамлаҳои худро ба Украина сахттар хоҳад кард. ҳушдори ӯ баъд аз ҳамла ба шаҳри марзии Белгород садо дод. дар он ҳамла ки рӯзи 30 декабри соли 2023 иттифоқ уфтод, зиёда аз 20 нафар кушта ва беш аз 100 нафари дигар маҷрӯҳ шуданд. баъзе аз сокинони Тоҷикистон аз муносибати ба гуфтаашон дағал ё нодурусти табибон дар бемористонҳо шикоят доранд. чанд рӯз пеш раиси ҷумҳур низ дар паёми солунаш аз пизишкон хост ки одоби баланди муошират дошта бошанд ва бо корафтодаҳо нек рафтор кунанд. аз чанд раҳгузар дар шаҳри Бохтар пурсидем ки оё аз муносибати пизишкон бо беморону наздикони онҳо розианд ва агар эътирозе доранд аз чист. видеоро ҳамроҳ мебинем. доктор як касе ҳаст ки бемор ай ӯ бисёр чизҳои нек, суханҳои нек интизор аст ба фикри ман. дар дараҷаи якум меҳрубон бояд бошад. хай бисёртараш ҳаст, бисёртараш ҳаст. бисёртар медрои бо суханҳои нек, бо чӣ хел мегӯянд, бо рафтори нек, бо рафтори боодобона ҳаст. муносибати доктор бо бемор бояд ки нағз бошад. бояд эҳтиром бо беморон муносибат кунад. аз дарди оё ҷиддӣ вай кунад. ҳозир нағз аст, шукри худо мо ҳамин пеши духтуро меравем, бисёр нағз қабул мекунад. мо миннатдорем ки вайо дарди моро мефаҳмад. не дар Тоҷикистон ин кор нест. ҳамаш пулакия хай ҳамишам шукр ки кор буд мешавад. хай муомилашон нағз аст. доктор бояд хушмуомила бо беморон, бо сокинони шаҳру деҳоту ноҳия
یا خیلی با همه بیماران یا خیلی مستقیم شرایط حاضره ده بله گریپ شدگی بوده رفتیم معاملهشون سازه حق هایی دیگه زیاد وجه نمیشه دکه همین اصلا همین معامله نقض باشه اگر خدا خواهد همش چی میشه کسال هم تست شفای میره البته خیلی که واجه هست که دکتر کارخانه هایی هست که باید شخصی هن همش در دهه در چیزا نویسته که طبابات همین خیل مسپوری خشرو نگه میکنه که این مقالی چه بگم بابیو مونای اگه وقتی که بیمار شدی البته پیش دکتر مراجعت میکنی که به او ما یکم طبابت دیگه کردن نمیتونه ما هممون منتظری همه هستیم همه چیزا برای ویا مهیا تجهیزات های حاضر از زمان تشخیص های حاضر از زمان و فکری ما همین متخصصی خوب باشد تمام اگه حساب جوانوش نمیدونم خیلی دکترایی که تجربه هاشون بسیاره و نقض میکنن پیوند میکنن به پول البته ما حکومت جمهوری ترکستان شرایط بهتر شرایط خوب فراهم آورده اگه اویلکشون نقض باشد اگر میشه 100%. ما اویلکشون کمایی که مثال که یا بدم خیلی چی میکنه او 100% خاک برای کروسا که برای دست نمیره که میگن که دست ما را گیره او کروسا دکتر باید کروپ نی دکترها هم مای شرایط خشون میفهمند مناسبت های خوب باید کنند ما اکو خدخته بسیار قلدگی نیستیم کدام وقتی که امشا مناسبت های نقض دارند نصیحت های خوب میکنند نگاه بین میکنند نگاه بین یک خیلی کجایی که باشم به یک شوختی و دامه قدیم نگاه کنند назари баъзе аз сокинон дар бораи муносибати табибон буд. Ба иттилои расмӣ ҳоло дар муассисаҳои тиббии Тоҷикистон наздик ба 80 000 нафар кор мекунанд. Агар шумо ҳам дар бораи онҳо гуфтание доред, дар зери барнома ба мо нависед. Полиси Олмон рӯзи 1 январ дар пайванд ба ҳамлаи эҳтимолии террористӣ дар калисои Кёлн як гумонбари дигарро дастгир кард. Ин мард 41 сола ва соҳиби шаҳрвандии Олмону Туркия будааст. Ба ин тартиб дар як ҳафтаи ахир дар Олмон 5 гумонбарро ба тундгароӣ дастгир карданд. 3 нафар рӯзи 31 декабри соли 2023 дар ғарби Олмон ба даст афтоданд. Полис гуфт ки онҳо тоҷику узбек ҳастанд, аммо ному насабашонро фош накард. синашон аз 25 то 38 сола аст. аз он пештар дар остонаи иди Крисмас ё милоди Масеҳ як зодаи 30 солаи Тоҷикистонро ба ҳабс гирифта буданд. Олмон дар баробари Лаҳистон ё Полша яке аз маконҳои асосии иқомати муҳоҷирону паноҳҷӯёни тоҷик дар Авропа аст. ҳоло бахши якрӯзи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти 3 январро дар замонҳои гуногун фаро мегирад. 3 январи соли 1880 таваллуди охирин амири Бухоро Олимхон аст. баъди беш аз 170 соли ҳукмронии сулолаи манғитиҳо ва инқилоби болшевикӣ ки онро бархи ишғолгарии русҳо ҳам меноманд, Саид Амир Олимхон 5 апрели соли 1921 сарзамини Бухороро тарк карда ба хоки Афғонистон гузашт. давраи Олимхонро таърихшиносон аз ҷумла рӯшанфикрони мисли Аҳмади Дониш барои фасод ва рукуди ахлоқиву идорӣ интиқод мекунанд. аморат рисолаташро дар ҳифзи арзишҳои исломӣ медид. Амир Олимхон соли 1944 дар Кобул даргузашт ва охирин васияти ӯ интиқоли ҷасадаш ба Бухоро ҳеҷ гоҳ иҷро нашуд. аз январи соли 2011 дар Тоҷикистон синни ақди никоҳи шаҳрвандон 1 сол боло бурда шуд, яъне ба духтарон иҷоза шуд ки аз 18 солагӣ оила барпо кунанд. як далели мақомот пешгирӣ аз пошхӯрии оилаҳову талоқҳои барвақтӣ ва далели дигар кӯмак дар идомаи таҳсили духтарон баъди хатми мактаби миёна гуфта мешуд. 3 январи соли 2011 риштаи умри журналисти радиои Озодӣ дар Москва ва нависандаи тоҷик Муҳаммад Раҳими Сайдар канда шуд. ӯ яке аз муборизони мақоми давлатӣ гирифтани забони тоҷикӣ ва бозгашт ба хати ниёгон буд. ҳикояҳояш аз ҳаёти мардуми рӯсто бо мӯъҷазбаёниву интихоби мавзӯяш ситоиш мешуд ва ӯ танҳо нафаре буд ки бидуни чопи китобе ба узвияти иттиҳоди нависандагони Тоҷикистон пазируфта шуд. охирин маҷмӯаи гаҳвораи нозаш баъди марги ӯ чоп шудааст.
имрӯз 1000 рубл ба 121 сомонию 40 дирам баробар аст. Бар асоси қурби таъин кардаи Бонки миллии Тоҷикистон $100 ба 1096 сомонӣ ва 100 евро ба 1200 сомонӣ иваз мешавад. бинандаҳои азиз, навиди бомдодиро тамошо кардед. навиштани назару пешниҳоди худро ба мо фаромӯш накунед. То фардо, худо нигаҳдор.